салом бинандагони хабарти ҷиб. дафтари матбуоти президент Эмомали Раҳмон дар оғози музокирот аз номи мардум ва ҳукумати Тоҷикистон ба президенти Русия барои дастгирӣ ва кӯмаки башардӯстона аз ҷумла бо воситаҳои тестӣ ва дигар лавозимоти тиббӣ дар даврони барои ҳама душвор арзи сипос намудааст. ба муносибати президенти Тоҷикистон аҳамияти амалҳои муштаракӣ минбаъдаро ҷиҳати расонидани мусоидати фаврӣ ба якдигар таъкид карда иброз доштааст, ки дар ин рӯзҳои вазнин мо бояд чун пештара ҳамдигарро дастгирӣ намоем. зимнан ҷонибҳо атрофи вазъи дар пасманзараи хатари паҳншавии фаромезарии пандемия коронавирус дар ҳар ду кишвар ба амал омада мубодилаи иттилоъ анҷом доданд. эмомали раҳмон ба талошҳои саривақтии роҳбарият ва ҳукумати Русия дар ҷоддаи гирифтани пеши роҳи паҳншавии вируси сироятии хатарнок баҳои баланд дода, матонати табибони Русия, ки дар ҷабҳаи аввали мубориза бо пандемия дар дохили кишвар ва берун аз ҳудуди он қарор доранд, ҳамчунин чораҳои дар кишвар ҷиҳати ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ андешидашавандаро ба хусус қайд карданд. изҳори иттимон карда шуд, ки Русия дӯст бо такя ба иқтидорҳои хеш, ки санҷиши ҷиддиро низ паси сар хоҳад кард. зимни баррасии муносибати дуҷониба дар соҳаҳои гуногун аз ҷумла масъалаҳои мубрамии соҳаи муҳоҷиратӣ, меҳнатӣ, эмомали раҳмон иқдоми ҷониби Русияро ҷиҳати барои муҳоҷирони меҳнатӣ фароҳам овардани шароитҳои мусоид барои тамдиди муҳлати бодубошон дар кишвар ба таври мусбат арзёбӣ кард. гуфта мешавад, дар ҷараёни баррасӣ масъалаҳои байналмилалӣ ва минтақавӣ аҳамияти калиди таҳкими минбаъди ҳамкорӣ дар соҳаи амниятӣ таъкид кард. дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯзаи мо. шумо чӣ фикр доред? хеле хуб шудааст президенти мо суҳбаташон гузашт бо президенти Русия муҳтарам ҷаноби олӣ, ки Русия то ҳол дастгирӣ менамояд. ва шумо чӣ фикр доред дар бораи ин? Ки дар куҷо аст? ҳатман нависед.